салом алейкум, апау хоҳарони азиз, модарони меҳрубон ва подписчикои беҳтарину беҳтаринҳои ман. Умедворам, ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. ҳамаи шуморо ба канал хушомадед мегӯям ва меҳмоное, ки ба канал нав ворид мешаванд, ӯро низ ба канал хушомадед мегӯям. Шумо дар канали Маҳина Таҷричка қарор доред. Ман хурсандам, ки шумо канали маро интихоб кардед. канали мада мисол дар омаден видеои моро тамошо мекунед. ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам духтаро. чӣ хеле ки мебинед намехел ман хостум, ки видеома сар кунам. вақте ма дидам берунда барфу об шудестиян, навигарӣ, пешравӣ. чӣ хеле ки мебинед дар кӯчаҳо барфу об шудестиян. агар дар видео маълум боша, инамехел иҷаҳо ҳама ях буданд духтаро. чӣ хеле ки дидаестен, нави паёи баллонои мошин уже об шудестиян. И бигем, ки хела пешравӣ ай духтаро. хай ҷаҳош хай барф бисёр, чӣ хеле ки мебинед барфу ҷамъ кардагиай, бигем, ки яхе ҷош то 2 метра барф ҷамъ кардагиай. Медонем, ки вай дер об мешавад духтаро. хай мо ба ӯ аҳамият наметиҳем. ба духтаро дар як видеом гуфта гузашта будам, ки пеши хонада намехел ҷои мошинмонӣ ҳаста. инамиҷа ҷои мошини инвалидо будай духтаро. агар дар ҳамиҷа мошин мемонӣ, ба сарта мебиёянд, ки мошинтабгӣ, ки иҷа ҷои инвалидо ҳай. ҳанам хел будай. мисол ба сармона намеомадан, морам намедонистем, ки ҳамихел ҷо барои мошини инвалидо будай духтаро. ман гуфта будам, ки ҳар вақт берун буром, агар шумода нишон метиҳам, лекин аз амиҷа маълум будай. барои ҳамин ман хостам, ки шумода амира нишон тиҳам, ваъда додаги будам. барои ҳамин ваъда хилофира дӯст намедорам. барои ҳамин духтарои намихел чӣ хеле ки дидаестен берун гарм шудагиай. ҳамин сабаб бигем аллакай одамо ҳама берун биромадестиян. гармака дида, зимистони дароз дар хонаҳо будан, ай дастаи хунукира. аллакай нами гармиякора дида ҳамаҳо берун биромадестиян. кӯдакҳои майдара ҳавои тоза бировардиян. чӣ хеле ки дидаестен ҳама ай пайкори худай нами ҳавои хушрӯра дида ҳама хостиян берун бироянд духтаро. инами хел хай манам хостам берун буром, лекин сабабе ки камтарак грипп ҳастам, барои ҳамин берун набиромадам. дина биромада будам, тез хунук хӯрдам, дуромадам. барои ҳамин имрӯз набиромадам духтаро. баъд барои наву чӣ гуфтагӣ будам, хоккея ида иҷа гуфтагӣ будам. ай наздик рафта нишон додам шумода, иҷа дар хоккея ҷои хоккей бозӣ кунӣ. ман шумода нишон дода будам. гуфтам, ки ай треза фақат медидам, ай наздик рафта надида будам. бигем, ки урӯз ҳамроҳи шумо якҷоя рафта дидам. ҳамин хел хай видеоро сар кардем духтаро. баъд ман мехоҳам дар давоми видео ман ҳозир камтар чӣ мекунам, хомшӯрбо тайёр мекунам барои ужин. ин аллакай мода бигем, ки ба диабета бегаҳ шудестай бигем. офтоба кам қариб ки медуроя. барои ҳамин ман ужин тайёр мекунам. мо аллакай завтрак кардем, обед кардем. тайёрӣ ба ужин мекунем духтаро. анами хел баъд дар давоми видео хомшӯрбо тайёр мекунам. хомшӯрбо карданаш осон, ҳама медонад. просто барои мотиватсия мемонам духтаро. ҳар ки мехоҳад тамошо кунад. мегӯям, ки дар видео тамошо кардан ҳеҷ касро маҷбур кардагӣ нестем. ҳар кас мехоҳад тамошо кунад. ҳар кас ки намехоҳад аз наворҳои мо бигем, ки хушаш намебиёяд, тамошо накунад духтаро. маҷбурӣ нест. ман медонам, ки тамошобинои худам тамошо мекунанд. барои ҳамин навор мекунам духтаро. инам хел. баъд духтаро ман гуфта будам, ки ҳунари рассомӣ дорам. ай ҳамин сабаб дар давоми видео якчанд расмҳои кашидаги ман метавонам, ки бомонам. ман рассом нестам, расмкаширо дӯст медорам духтаро. барои ҳамин якчанд расмҳое ки кашидагӣ ҳастам, ки сураташ дар ҳамин телефонам ҳаст ва бисёр расмҳоем ки кашидагиам, ман сурат гирифтагӣ нестам. боша хай насиб кардагӣ боша, тоҷикистон ки рафтам, ӯ расмҳом ҳастанд дар хона, метавонам, ки баъд ӯро сурат гирифта, баъд дар ягон бигем, ки дар ягон видео баъд ҷой кунам. ҳозир мехоҳам ҳамон як чандонае ки дорам дар телефонам
ҳамра дар давоми навор мемонам. ана хомшурбо мекунем. инам хел духтаро, ай ҳамаи шумо зиёд миннатдорам. Видеои мара пайгирӣ кунен, ҳатман лайк монен, комментария кунен, фикрои худтонро бинависен. кадоме ки мисол меҳмони навай видеоро ки тамошо кард, видеоҳои пешинам ҳам тамошо кунад. Албатта ки вақт ёфта тамошо кунен. мисол вақти пурқиммати худтона чӣ накунен, беҳуда сарф накунен духтаро. метавонен ки вақти пурқиммати худтона нами дар телефон шиштагӣ бошен, шумо метавонен ки дар ширкати Атоми бо мо якҷоя шуда кор кунед. барои ҳамин чӣ хеле ки медонам, инами хел шумо моро тамошо кардастен, значит шумо телефон дорен, ватсап дорен, интернет дорен. барои ҳамин кор вазбин нест духтаро. шумо мада бовар кунед, агар кор вазбин мешуд, кор агар ягон бигем ки ягон кори бад мешуд, агар якумаш ки ман худам намекардам, дуюмаш ки дар шумо тамоман тавсия намедодам. барои ҳамин кор хеле осон ай, пул расход намекунӣ. баъд ман дар дигар компанияҳо мисол кор кардагӣ нестам, намедонам. якум бора ки дар ягон компания ҳамроҳ шуда кор мекунам, беҳтарин кор ай. баъд фаҳмидам ки дигар компанияҳо звание доштиян, ай званиҳо меғалтидиян. дар иҷа хеле гап нест ай духтаро, ягон кори маҷбурӣ нест ай. вақте ки шумо регистратсия шуден, шумо метавонен ки 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ просто обучениеро гӯш мекунен. агар ба шумо писанд биёяд, шумо метавонен ки 200 сомон харид кунед. ҳамон бигем ки кабинети худтон фаъол мешавад, ки ҳақиқатан шумо ҳамиҷада регистратсия шудагиен. агар ки шумо вақте ки даромаден обучениёш маъқул нашуд ё ин ки маҳсулотош маъқул нашуд, просто харид намекунед 200 сомонда, ҳамхел шумо удалид мешавен, меравен. ягон ҷои тарсу ҳаросаш нестай духтаро. барое ки ман ҳам ай фикрои шумо доштам, барое ки ягон бор дар ягон ҷо кор кардагӣ набудам. зиёд ҳарос доштам ки чӣ гап бошад дар идрони ё чӣ гап мешуда бошад, чӣ хел регистратсия мекарда бошам ва уҷа даромадӣ ҳатман харид кардану дар кора ё ки ягон пул вложит кардану дар кора. Не духтаро, и хел набудай. барои ҳамин ман шуморо тавсия метиҳам, биёед якҷоя кор мекунен. ман насиб кардагӣ бошад, номерои хидмат дар рӯи экран мемонам. шумо дар ҳамон номерҳои рӯи экран буда ватсапда нависен. ман шуморо осона кардан нишон метиҳам. шумо вақт надошта бошед, и ягон вақти шуморо намегирад. мумкин ки дар як рӯз 20 минут ё ин ки 10 минут бигем вақт ҷудо карда, агар ҳамон голос ҳаста, голосро гӯш мекунен, обучение ҳамра гӯш мекунен, тамом, шумо ягон кори дигар намекунен. барое ки ман худам дохил шидам, дидам ки инами кора шумо чӣ хеле ки медонед, ман видео мекунам. ман 4 фарзанд дорам. мисол корбори хидмат дорам, ман қифои корбори хидмат фақат ҳам 10-20 дақиқа вақт ман ҷудо мекунам, ҳамон голосро гӯш мекунам, обучениёро. инами хел тамом, дига ягон мушкилӣ надорад. метавонен ки вақти пурқиммати худтона бигем ки як хеле расход кунен ки шумо да пул биёрад, шумо да даромад биёрад. беҳуда вақтона расход накунед. барои ҳамин агар вақт ёфтен, видеоҳои мара тамошо кунед духтаро. хайр, меравем, хомшурбо тайёр мекунем. баъдан суратҳои кашидагӣ, расмҳои кашидагии мара тамошо мекунем. моро пайгирӣ бошен духтаро. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. як бор дигар салом духтаро. чӣ хеле ки мебинен, ирӯз мо хомшурбо тайёр кардастем. дар иҷа бошад камтара гӯшт андохтам, гӯштое ки рӯғандоракан андохтамшоно. баъде ки иё буҷӯшанд, баъд ман метавонам ки дигари маҳсулотоша ҳамроҳ кунам духтаро. аввал иҳози як сар меҷӯшам, ман оби ира мерезам, баъд чӣ мекунам, баъд оби тоза андохта бо бигем ки айсар меҷӯшонам. ман ҳамихел мекунам хомшурборо. давоми видеоро метавонен ки бо тамошо кунед духтаро. чӣ хеле ки мебинен, ин маҳсулотое ки дар даруни хомшурбои мо дар кор мешавад. бигем ки болгарския, иҷа помидор дорем, ба иҷашта пиёз ай, сабзӣ, картошка. ман камтарак мекунам. барои чи ай? барои ужин ай. ҳами як косагӣ пурам не, як косагӣ ҳами бугум ки нимтатар бошава басай, барои ки шавай ҳами ним коса зиёдтар шавда ҳами басай. барои ҳамин ман камтарак кардам хомшурбо. ман анами қачиз дар кор мешавад дар дуруни хомшурбо. баъд як камтар нахӯ дорум, иҷода зелен реза кардагиам. ман аввал то ахирша нишон надодам, барое ки хомшурбо фикр мекунам ягон чизи нишонтӣ надорад. хай як нишон додам ки хай ман гӯшта андохтам. як сарҷӯши духтаро, чи гӯштоша гирифтам.
گوشتاشو گرفتم و آب ریختم یک بار دیگر با آب انداختم. بعد چقدر که شما میبینین آبش هم خیلی صافی تو زهق میشه دخترو. کدوم میخواد بکنه یخی آدمو نمیکنه لیکن من خیلی میکنم. اینم خیلی ببینین چقدر آبش تو زهق خوش روه. مرا خیلی معقوله برای همین من تری میکنم دخترو. اینجا من آب موندگی بدم پر بود آب خیلی جوشید دیدین آب کم شد. بعد چی این لولوی لیست من خیلی برگرد پرتافتم برای چی بوی گوشت بگیره گفته. تمام دخترو یگون چیزی زیادی مثل من انداختگی نیستم. فقط که همون آبش یک بار اگر بریزین ای سر چکنین اگر چی میشه آبش تو زهق میشه و خیلی پریاد نیده وقت خوردن دایم. من خیلی نخته انداختم دخترو. نکوزیر سبزی را میاندازم با کم ترکی جوشی بعد دیگر روشه بعد میاندازم دخترو. اینم خیلی میمونه میجوشه کم تری دیگر. اینم خیلی میجوشه ای با این محصولات های دیگر مونن میتونیم که یک تک بدوزیم دخترو. خیلی با دوام شبا در رفتی ویدیو نشون میتونم جدا مزید ریزه کدگیم. اینم خیلی دخترو چخیلی که دیده استین دیگه ما خوش رو باگ جوشیده استه بگیم که سبزی های خیلی ها خیلی جوشید قطعی نخود این دوامی چیزاش هم میاندازم کم ترکی دیگه بجوشه تمام. ما دخترو گوشت بسیار میجوشونم دیگر چیزا را بسیاری بعد هم میجوشونم. اگر بسیاری بعد جوشونم خیلی رنگی چی میشه و شوربای پختگی کو جدید میکنی هم خیلی میشه بسیار محکوم نیسته. برای همین نمی چیزای دیگری من میاندازم که جوشیدگی خیلی همین کارتوشکاش ملایم شوم بگیم. بعد چی میکنم بعد تمام دیگه میکشمش خیلی زیاد نمیجوشونم که نمی پیازاش باید نیست نشونده. نمی خیلی انداختم همه چیزا کرد. نه دخترم آبش دیده استین چه صافی خوش روه. مادام خیلی گنده محکوله که همی آبش صاف باشه ده چی نباشه. بعد از این خیلی بگین که خیلی همو خفای روش بگی میشوه میگین که نه دخترو ما یکون بار کدگی ما خیلی مزه او تمام دیگه مزه ای دیگه سیرانو خفاش میگیری میمونه یکون گردکش. برای همین این خیلی خیلی خوبتره. اگر بگین مزه گوشت میره خیلی نه بسیار نمیجوشونه. همین نگاه کنین وقتی که اول نجوشیدگی ایده خف میکنه وجه با همین اندک همین جوش اومده سرازو گوشت را بکشین بگیرین. برای ما گوشت کلون انداختگیم گوشتی روغن داره که چی گوشت سرازو میگیرین آب خالی میکنین همون مثال کسترولای دیگه یا میشوین آب تازه حق میگیرین همون گوشت را با گشته میاندازین میجوشه بعد مزه های دروش میبروه. خیلی نیست که یا سر اگر جوشونی او مزه او نیست شوه خیلی نیست یک بار تیار کنین ده دخترو. و هم خیلی در نظر من هم اول هم خیلی فکر میکردم که نه وقتی تیار کردم او خیلی نبوده مزهش نیست نمیشه دخترو. نمیخواه خیلی با در چی کمتر دیگه با تیار شوه بجوشه با نشان تو میتونم دخترو چه خیلی دیده استین خوراک ما خوش رو جوشیده تیار شده. فکر میکنم کفایه برای جوشیدنش برای که اینجا ما سبزی داریم موجه دیدم پختگی پیازامون باشد ملایم شدگیان پختگیان یا کارتوشکاش هم پختگی دخترو نخودش هم پختگی من همه ایره وجه دیدم. برای همین فکر میکنم که پیلتره میکشم بس همه قید جوشیدگیش بسه مرا نمیفوره که مثل همه ایو بخری بجوشانه ترید شوان. برای همین کفایه است. حالا من میبردارم در کاسه شما در با نشان میدیم. بانوان عزیز و مهربان نمی چه خیلی که میبینین خامشوربای ما تیار شد. نمی خیلی خامشوربای بگیم که تن که خوش رو وقت تیار شده. نمی خیلی خیر دخترو تا ویدیوهای آینده در پناه الله باشید.